Ассалому алайкум бародаро. Имрӯз 26 июн маладниякҳоро нишон метиҳем. Инҷа фландерчоҳо ирӯз 29 рӯза ё 30 рӯза шудагиам. Дутта сафед, якта бур, якта сиёҳ. Най очашон. Бо инҷада баранчҳояй бараноям ягон 27-28 рӯзаям. Очашон нега 6 та баранча. Дутта зард тарафи очаш. Хай сиёҳои белаухи тарафи оташон рафтаги. Иш маски светиш тарафи бобош. Маски свет нар. Оташон ками свет буд. Харида будам, оташон ҳами хеле буд. Увам апай ҳамияй. Некурам ай дига нар угурмондаги. Арами светам додаги, дахунишки астаи светам додаги. Инҷа калифорнийский. Инҷада калифорнийскиёи фурӯшиам. Ё имрӯз 2 моҳаю 12 рӯза шудагиам. 2 моҳаю 12 рӯза. Калифорнийский. Очашонай. Очаи калифорнийскиё. И апашонай. Апаён маладниякояй. Бача. И бояд бузояю, неки номаълум мезоя, намезоя. На бағазиш маълумай, на бағаз набуданаш маълумай, ягон чиш маълум нест. Инҷа баранчо. Очаи баран, отаи баран, не оташон ҳамия. Отаи барано инамияй. Ай ҳами мондагим барами, як қисмиш сиёҳу сафедаи рангами. Баран хай оддих кардистай, ҷои соягия ёфтай. И короче и дафъа бағыз нашед хеле ки аломоти гармӣ буд чӣ буд. ин тарафта бо маладниякҳо ҳастанд. Калифорнийский 37 рӯза онда где-то. Калифорнийский 37 рӯза. 4 дона. И очашон.
اوتای کالیفرنسکیو. اوتاش هوا که گرمه اونجا اکراسای خارگوشو کانتر سیاهیش کم شده سفید شده. این خیلی فلاندری نره او خوب بسته. اینجا دم خیلی فلاندر. اینم خیلی برادرو ملادنیکو بودن برای تماشا. باقی سربلند و خانه آباد باشین. خدا نگهبان تا ویدیوهای آینده.